ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои ҳамид дар ягон ҷо ба ҳазур нишаста лайкро зер кунен, мо боша наворро оғоз мекунем. Топови ҷангвари UFC дар вазни ним сабук Эдсон Барбоза оиди муҳорибаи худ зидди рақибаш Гига Чикадзе фикроша баён кард. Биён суханҳои ӯро гӯш мекунем. вақте ки ба ман муҳориба зидди Чикадзе пешниҳод карданд, ман медонистам ки ин муҳорибаи беҳтарин мешава. ҳамчунин ман медонистам ки ин муҳорибаи мо диққати мухлисонро ба худ ҷалб мекунад ва онҳо муҳорибаи моро тамошо хоҳанд кард. барои ҳамин ман бе ягон шубҳа ин муҳорибаро қабул кардам. ҳадафи ман ба қафас баромадан ва хурсандӣ кардан аст. ман медонам ки агар ки ман ба ҷанг баром ва аз тамоми қувва муҳориба гузаронам, пас ин муҳорибаи хеле шавқовар мешава. ман ягон маротиба прогноз намедиҳам ва намегӯм ки рақиби худро ба нокаут рой мекунам ё ягон чизи дигар, чунки ман ҳамеша танҳо барои гузарондани муҳориба мебарам. ман дар UFC 25 муҳориба гузарондагиам ва дар ҳамааш ман пурра қувваи худро дар қафас мондаам, гуфтааст Барбоза. хотиррасон мекунем ки Эдсон Барбоза ва Гига Чикадзе аллакай рӯзи 29 август дар муҳорибаи асосии турнири UFC Fight Night меҷанганд. якум рақами рейтинги UFC дар вазни сабук Дастин Порье гуфт ки айни замон дар вазни сабук ки ба ӯ муҳорибаи аз ҳама вазнин дода метавонад. биён суханҳои бриллиантро гӯш мекунем. ман фикр мекунам ки тӯли чанд соли охир вазни сабук яке аз вазнҳои пуррақобаттарин буд ва шояд ки аз ҳама вазни пуррақобаттарин дар UFC буд. муддати чанд сол дар ин вазн рақобатӣ кардан хеле душвор буд. бисёри довталабон имконияти худро интизор буданд. акнун дар вазни сабук ҷангварони нав пайдо шуданд ва вазни сабук боз ҳам сахттар шуд. фикр мекунем ки дар қуллаи баландии карьераи ма рақиби аз ҳама вазнин барои ма Ҳабиб шуда метавонист, аммо ӯ карьерашро ба анҷом расонд. фикр мекунем ки айни замон аз ҳама рақиби вазнин барои ма Ислам Махачев шуда метавонад. стили ҷанги ӯ ба Ҳабиб монанд аст, гуфтааст Порье. хотиррасон мекунем ки Ислам Махачев муҳорибаи навбатии худро рӯзи 3 октябр дар Абу-Даби дар турнири UFC 267 зидди Рафаэл дос Сантос мегузаронад. Дастин Порье боша бояд ки муҳорибаи навбатии худро зидди чемпиони вазни сабук Чарлз Оливейра гузаронад. аммо мумкин аст ки Порье ба ҷои ин муҳориба метавонад ки бо Нейт Диаз муҳориба гузаронад. ҳатто чемпион Чарлз Оливейра боварӣ надорад ки рақиби навбатии ӯ Дастин Порье мешавад. биён суханҳои Чарлз Оливейраро гӯш мекунем. ман бесаброна эълони муҳорибаро интизорам ки моҳи декабр баргузор мегардад. ҳозир бисёр оиди Порье гап зада истоданд, аммо дида мешавад ки ӯ тамоман дигар чизҳоро мехоҳад. мо тамринро идома дода истодаем ва ман эълони макони муҳорибаро интизорам. ки рақиб ман мешава фарқ надорад. камарбанд дар Бразилия мемонад, гуфтааст чемпион. дӯстон, акнун биёед мо бо шумо як рӯз Шон Шелби ва ё ин ки Дана Вайт мешавем ва барои чемпиони вазни сабуки UFC рақиби нав интихоб мекунем. Гейҷи бо Чендлер муҳориба мегузаронад. ин хабари расмӣ аст. Ислам зидди дос Сантос меҷангад. Хукер зидди ҳақпараст. Порье бо чемпион ҷангидан намехоҳад ва акнун аз ҷангварони топ кӣ берақиб мемонад? бале, дуруст, Бенеил Дариуш. фикр мекунам ки ин муҳорибаи шавқовар мешуд. худи шумо дӯстон, киро рақиби навбатии Чарлз Оливейра дидан мехостен? метавонед фикротонро нависен. дар канал обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.